Худо раҳмат кунад Мавлавиро, мегӯяд: ба вақти қабз гуфт Азроил: ай Нӯҳ, кашам аз қолаби ту ин замон рӯҳ. Чӣ дидӣ дар ҷаҳон аз ишрати хеш? Ту чӣ дидӣ? Гуфт: чӣ гуна ёфтӣ ин дори дунро, ки дидӣ базму чарху нили гунро? Мавлавӣ мегӯяд, ҳазрат Ҷабраил саволш кард: дунёро чӣ гуна ёфтӣ? Ту гуфт, як табаддулоти дунёиро дидӣ, дунё як бор зери об монд, чӣ гуна ёфтиш? Ҳазрат чӣ гуфтанд? Бигуфташ: ёфтам чун қасри дудар, шудам дохил зи як, хориҷ зи дигар. Надидам ҳеҷ чизеро ба олам, нахӯрда хушку лаб зин пок кашидам. Ба дастам аз гирифтан нест рангаш, ба дандонам зи хӯрдан нест рангаш. Гузашт чун хоб, чун хаёле, ба хотир нест ҷуз ранҷу малоле. Мисли як хоб, мисли як чашмоқа, ки мезанад, нобуд мешавад, ҳамта мега гузашт. Ба ғайри ранҷу ба ғайри машаққат ҳеҷ чиз дар хотирам нест. Ҳамин дам донаму ин сахтии ҷон, ба фазли ҳақ шавад ин мушкил осон. Ҳамин замоне ки алҳол ту омадӣ ва Ҷабраил ва Азроил меояд, қабзи ҷони ман мекунад, дар ҳаминаш ман дар изтироб ҳастам, ки чӣ гуна ҷона ман бар ҳақ таслим мекунам. Ҳаминаш албатта пеши роҳи маро гирифтааст. Дигар дунё дар назари ман ҳеҷ чиз, чӣ гуна гузашт, худ дарак надошт. Аз ин хотир Мавлавӣ мегӯяд: назар аввал ба ҳоли пешу пас кун, пас аз вай давлати фонӣ ҳавас кун. Аввал як гирду атрофа тамошо кун, як таърихи дунёро бихон, баъд аз он муҳаббати бар дунё мебандӣ ё намебандӣ, ин ба ақли ту вобаста аст.